дар назди бино ҷои таваққуфи мошин бениҳоят зиёд мебошад, ин мушкилӣ нест. худи хона ду хонага бо таъмир ва бо нархи ҳамагӣ 580 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар Гиплазем ҷойгир мебошад, маҳаллаи Навбаҳор. аз ин тараф деҳқонбозор, бозори вориси Сомон, аз ин тараф пахтакор, инҷо роҳи нав ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат, худи бинои истиқоматӣ. ман амин Трезои хонаи фурӯшии имрӯзаамон ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якбора як масъаларо ба шумо мефаҳмонем. дӯстони азиз, шумо фикр накунед ки бино ё ин ки хона бо барқ таъмин нест. не, бо барқ таъмин аст. просто соҳиби хона маблағи барқро насупоридагианд ва ҳамон сурат-ҳисоб, ҳамон чеки барқи тоҷикро гум кардагианд. аз ҳамин сабаб, аз сабабе ки пули барқ насупоридагӣ аст, хона барқ надорад. акнун хонаро абзор мекунем. аз рӯи нақша инҷо ҷои ошхона буд дӯстони азиз, ҳуҷраи иловагӣ ва ин бошад боз ду ҳуҷраи дигар. дар инҷо ҷои ҳоҷатхонаву ҳамом. шумо метавонед хонаро харидорӣ карда дӯстони азиз, коридорро ҳам хемонеду ошхонаро дар мана ҳамин ҳуҷра кунед. худи хона чӣ хеле гуфтем, ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 7 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмир аст ва фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 580 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем чӣ маълумоте ки мо дар навор пешниҳод мекунем аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 97 455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.